Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Дӯстони азизу меҳрубони ман. Ирӯз ма ай фабрилик борома гирифтам. Инаи шастаи борои ма. Инаи маҳсулотое ки дар хонаи ма дар корай. Ирӯзашта ма амиёро гирифтагиам. Асосан барои ма инаи аппарат дар кор буд. Барои рӯра массаж кардан, тоза кардан, ами хеле яъне ми аппарат мада дар кор буд. Баъд ма катишон заказ кардам. Инаи шампуное ки сония истифода мебарад тамом шудагӣ буд. Бо дутаи дигар гирифтамша ина. Фақат ҳамин хел вай истифода бурдаиста йогурт. Баъдан дута гел ҷила душ гирифтам. Бениҳоят гел ҷила душош бӯи хушрӯ дошта. Май гирифтагӣ набудум. Май пуртужу гирифта будум, май гирифтагӣ набудум. Баъдан гудакода якта зубнои паста бо айнаин намудуш гирифтам. Бо якта гел ҷила душ бӯи кафе гирифтам. Ё скидка катӣ буд гел ҷила душо барои мо бисёр гирифтам. Ма бисёртарги гел ҷила душора ҳамин гудако ё ки бошон хушрӯанд ванаро об пур мекунам, обозӣ мекунанд, дар ҳамон вақт истифода мебарам. Баъд инаи маскара барои рӯ гирифтам. И боша барои тела. баъд як шампуни мардакам тамом шудагӣ буд. Мардакда шампун гирифтем. Баъдан духтарои азиз ба мегӯяд ки ба ёш чия? Ёш игрушка ки ти сумка одамон ки рой кадаги айтона? Як холаҷон дора, Наргиса ном дора. Ёра ҳавай падарка рой кадаги ай. Ёро хеле шидаги буд рой кадагиш. Наврасидай барое ки и хеле чизо дертар мерасанд. Инаира барои Элифа рой кадай. Элиф гуфт ман хеле мегирам. Иша боша барои Фаризара рой кадаги. Барои чи овози Фариза нест? Барои чи Фариза катимон нест? Барои чи нест? барое ки вай нестай дар хонаи мо. Вай Тоҷикистон рафтаги кати папаш путешествия. Иро набаридиам барое ки мактаб мехона. Ирӯз ҷумъа, рӯзи саиди ҷумъа ба ҳар яки шумо муборак бошад дӯстони азиз. И сумка навай ина хеле пачақ омадаги буд. И монстрик ина хеле бо шохак дора. Тупак дора. Инаи хеле сумкаи беҳтарин. Баъд ма барои чи сурхша нагирифтам. Сурхш духтариҳои кабутуш бачагӣ чи хеле ки мо мегем. Шавари ма свети сурх овқа дӯст намедорад. Сурху сиёҳа овқа дӯст намедорад. Ба ҳамон хотир ма кабута гирифтамша. Ҳоз яка аллакай баҳор кишид дигар вақти берун бурӯӣ меша. Об мегирӣ, салфетка мегирӣ. Ина хеле ҳеҷ гап надорӣ. Бе ҳамаи рӯбзакам меша. Баъд инаира бениҳоят ами аппарата бисёр духтарако гирифтагианд. Резултатша дидагианд. ҳамира ма худам хеле шида буд мегирам. Гуфтам ҳозир скидка рафтаеста. Кадомет ки гирифтанед дар номерои болои экран буда бинависед. Ҳатман ки равон мекунем. Ман нигоҳ кардаиста будам скидка шава ба бигирам. Скидка шидай ина гирифтам. Бигиред пушаймон намешавед. Духтаракои хушрӯ, духтаракои ҷон. Ма чанд касода аи падарка рой кадагиам. Бениҳоят хурсанд шидагиам. Падаркара гирифта. Ина духтаракои зебо, духтаракои хушрӯ. И бениҳоят чизи хубай. Нигоҳ кунед. Вақте ки ами румон ягон проблема пайдо мекунад, мо метонем ба ҳамон кремое ки фаберликда ҳастаи мо истифода мебарем. Метонем ҳамоҳокати ҳамаи аппаратака истифода бибарем. Ҳозир мо рӯи сонияда камтарак приши буромадагӣ буд. Мо бурдем плин кардемша. Бояд плинга дар 2 ҳафта як бор кунӣ буд. Анаки инаи ҳастае ки на. Мо метонем ами истифода бибарем. Ма хушрӯ намедонистам. Ина ахира дидам. Ва я плин кардастем рӯш тоза шидаа. Барои мо и дар ҳақиқат баъд вақте ки истифода кунем и ҳозир кор намекунад барое ки ба батарея неҷада батареяша мемонем ба кор мекунад. Ина якта насадка, дута насадка, сета, ина 4та. Иш барои массажа. Иш барои тоза карданай. Ишам барои тоза карданай. Ишам барои каф кардан.
Намехел. Кадомет ки харид каданед, марҳамат нависед. Салон дар хона. Барои массаж. Ина мебуд хариди ирӯзаи ма. Кадомет ки мехоҳед кор кардан, марҳамат нависед. Шуморо ба кор қабул мекунем. Хайр. Дӯстони азиз, дар паноҳи Худо бошед. Худованд нигаҳдортон бошад. Иншалло ки Фареза хати папаш омаданд, баъдан видео мекунем, бо нишон метиҳем. Видеои якҷоя мешавад. Барои аму ин видеоро хушбуд дастгирӣ кунед.